бо меге ки бовоҷо намеша. Мошин ту ёфтам ба бор, ба сумне ба бор. Хулоса мошина диде? Тенҷ, шароитош хуб, номрои тоҷикӣ, документ 1 сола. Бачаҳои азиз, занг бизанед, рақамҳо дар рӯи экран алиш кинед. Дар Москва то 20 фурӯхта мешавад. Баъди 20 дигар намефурӯшад, бо Тоҷикистонш мебарад. Ба ҳамон хотир қадми ба бор алиш мекунӣ, ба мошин алиш мекунӣ, зангшон занед. Аллоҳ нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Дӯстон, ба диққат гӯш кинед. Мошин ту ёфтам ба бори магазин. Бибинед, ба бор алиш мешавад, ну бортуна мебинанд. Арзона 65000 сомонӣ BMW семёрка, моторш 3, состояниш хуб. Ба тоҷикӣ 65000 сомонӣ мешавад, бародари азиз. Кадмет ки бор дошта бошӣ барои магазин, мисол мегем, агар сум надорӣ метавонӣ ай магазинат чӣ мегам попушиш метиш, либосиш мети, кожни салон обогрев, сделник зад период, бародарош. Салониш фул автомат, пробегиш 235000. Хулоса мошин ба тамоми санъаташ, пробегиш ба тамоми санъатша, бародаро. Яъне ягон гуноҳ надора. Илтимос мошина бисанҷӣ, бибина ай бачаи тоҷик худмона мешавад ба бор алиш кунӣ, мешавад ба мошин алиш кунӣ. Номрои тоҷикӣ 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ, ҳамаш даҷош. И хеле дигар чикор кунем?